Аузи чек чанд сома задасти озӣ? Средний чек 10,000 сомон. Ма тавсия метиҳем ки а як фурӯш на камай 500 сомон фоида боло шумо да бумонад. Илтимос дар интернет ба фоидаи 100 сум, 80 сум, 70 сум, 40 сум, 200 сум умуман кор накунед. Абид намеша. Просто представить ки ту 2 миллион сомон аз склада бор дорӣ, 200 квадрат магазин дорӣ, 20 000 сомон фоида дорӣ, я духтарак мебиёя мега ки ман 4 кнопкара ҷиқидам 80 000 кор кардам. саволи ман ҳамин буд ки магазинамро гирифта ягон ҷои серодам равам ё ки интернетро сахт кунаму тез таргет сар диҳам. Ози Инстаграм дар дунё ай серодамӣ номери якай. Барои чӣ шогирдои мо мебел, хона, мошин, барое ки ва ё чекҳои калон мекованд. Ассалому алайкум устод. Ман магазини либоса дорам дар маҳалла. Саволи ман ҳамин буд ки магазинамро гирифта ягон ҷои серодам равам ё ки интернетро сахт кунаму тез таргет сар диҳам. Аввал сартен таргет. То шумо бояд сартен таргет. Як бор сар додам. Як бор сар додам. Муддати 3 рӯз. Муддати 3 рӯз 60 кас навист, 4-5 кас ба мағоза омад. Аз сабабе ки магазини мо дар ҷои четтар аст. А даставка надорен? Даставка шуд то Қурғану то чанд чи шуд, то чанд хайда Душанбеву да Қурғану чанд 2-3 той дигар шуд. Шумо чӣ маслиҳат метиҳед? Ман ягон ҷои серодам равам ё ки ҳамин корамро дар ҳамин таги хонаам давом диҳам? Серодам шумо вақте ки дар интернет кор мекунед, серодам чӣ дар кор оед? Ҳаминро фаҳмидан мехостам. Онлайн? Муддати 6-7 соле ки ман ҳамин офлайн кор мекардам. Нав ҳамин якчанд моҳ шуд ва Инстаграм кушодам. Солҳои пеш савдо хеле хуб буд. Офлайн? Бале, офлайн. Ҳамин як соли охир тамоман савдо мурд. Ҳатто он мардуми маҳаллае ки аз ман бисёр харид мекарданд, ҳози ҳаваё даже харид намекунанд. Дар фикри ма ба хулосае омадам ки аз сабаб мумкин ки ягон ҷои серодам равам. Не, шумо онлайн серодами номери якай дар дунё. Ози Инстаграм дар дунё ай серодами номери якай. Ай серодами номери якай. И бо зуриш дар чи ҷое ки аз серодами номери якай ту даже дар любой ноҳия шишта метавонӣ уро имкониятш истифода барӣ. Фарқ надорад ту дар Нью-Йорк шиштагӣ ё ки ту дар Қумсангир шиштагӣ ту метавонӣ дар интернет фурӯшӣ. Фарқ надорад. Яъне фикри ҷойро накунаму аз қафои интернет шавам. Фикри ҷойро вообще накунед. Офлайн метавонед кай мекушоед. Офлайн. Кай ки сумат бисёри бачи уже хеле бисёр шид. Меги хай биё я офлайн кунам. Хай биё барои интерес просто кунам. Просто кунам. Шид нашид просто бошада ман да мақулаем. Хоб ҳазор раҳмати калон. Ман дар шаҳри Қурғонтеба стройматериал савдо мекунам. Оптом ё розница? Не, розница. Якум соле ҳуй кардам, савдом бениҳоят хуб буд. Ина дим соле ки ҳуй кардам, дим магазин накушодам. Ана савдом камтарак пас рафт. Дар моҳш 25-30 ҳазор сомон мисол даромад дорам, оборотом калон ай. Айди магазин ё ки якташ? Айди магазин. Баи обороте ки ман дорам, ман розӣ нестам дар даромадам. Манам розӣ намешидам. А савол да чи? Ана мира мехоҳам бифаҳмам. Мумкин ай тарафе ки ман бениҳоят монда шидагим, барое ки вақте ки магазина ҳуй кардам, бениҳоят кор мекардам. На дам мегирифтам, на выходной, на ягон чӣ надоштам. Борам хидм мефаровардам, хидм мекашидам, хидм савдо мекардам, хидм витрина мекардам. Баъд осто-оста монда шидам, баъд шогирд гирифтам. То што ман хидм кор мекунам, шогирд кор карда наметавонад. Ман набошам, шогирд вообще кор карда наметавонад. Вақте ки бачаҳо дарси мо медроянд, ягон 30% одам мефаҳмад ки коре ки и қасол мекард, кори ӯ набудай. Просто а як ҷиҳат безеб,
ки ту и қасари сол и кора кади авози ту бояд алиш кунӣ ая ҷиҳат безеб ая ҷиҳат сос ки ту ози фаҳмидӣ ту вообще фаҳмидӣ ина яташ оя ба бихе вакайса чӣ кор мекардӣ шумо рӯи ира дар трансформатсия 4.0 медидем бе озябор нигоҳ кида просто абарот чанд қа буд оборот калонаи мақсад чанд қа 2 миллион буд хеле ореда мақсад хеле хоб фоида ами фикро буда фоида хай маржа уҷа ками бадай ая биём вай дорам ами фикрое ки хидм набошим намеша баъди дарс чӣ фикр кардӣ дар дарс баъд дарс мешитабуда ки вообще набошам даромад бишава дар телефон о дарсҳои телефон лекин бо худат аст бо дигар ниша даромад о бале дигар ниша даромад бо худаш ай телефон бо мебел гузашт ки мебел яке идеали нишоай боз нигоҳ кида як интернет як қонун дорад плюс минус дар любой соҳа лид як хелай ну кам фарқ мекунад то есть лид як хелай то есть интернет як зурӣ дорад ту мисол як сомон як лидай мисол мегум як сомон як лидай ҳамиде мисол 100 лид ёки 10 лид як фурӯш фаҳмиде на плюс минус ҳамаи нархҳо дар ҳамаи нишо қариб ки як хелай қариб ана аку то есть дар як хел ҳаракат қатӣ фоида айрои чӣ фарқ мекуна медонед айрои чеку маржаи шумо мисол ту метавонӣ ки наски бифурӯшӣ як лид чанд сум еста як сомон 10 лид мегирӣ 10 сомон як наски чанд сум фоида мекуна 10 сомон мисол намекуна 10 сомон 3 сум нигоҳ кунед аланки нигоҳ кунед ту самолет мефурӯшӣ нехай майли самолет не ту мебел мефурӯшӣ мебел под заказ под ключ як лид як сомон хай майли 10 сомон бигирем майли 10 баробар 10 сомон 10 лид чанд сум 100 сум 10 лид 100 сум ай 10 лид як кас мехара як фурӯш фоида 50 000 сомон мисол ёки 25 000 сомон ҳаракатҳо як хелай ҳама барои чӣ шогирдои мо мебел хона мошин барое ки ва ё чекҳои калон мекованд барое ки ту да вақте ки ту реклама сар метӣ мисол ай шумо чанд сум фоида мекунед 30 сум мисол 40 сум ай либос ҳамқай ай примерно чанд сум 50% зиёда чанд сум як либос хай як либосе ки як либос чанд сум либосое ки ма дорам дар ҷои ай 350 сомон боро мисол болотар меиста 500 сомон абаяҳо то 1600 сомон аста 50% фоида 50% болотар фоидаи тоза шумо соли боиҷа аст одамое ки дар 200 сум либос мефурӯшанд 40 сомон мемонад болош ҳастем хеле не ки вақти охир ма маҷбур устод ма то есть медонам нигоҳ кунед просто иҷаи хеле интернет фарқ надорад ки ту 10 сум фоида мекунӣ ту ва интернет ҳақиқча барои лид мегирад вай нигоҳ намекунад ки ту чанд сум фоида мекунӣ ки ай фоидаи ту бисёр бигирад вай мега ки мада лид инами хасумай ту самолет мефурӯшӣ ту хона мефурӯшӣ ту мебел мефурӯшӣ ту наски мефурӯшӣ ту қурут мефурӯшӣ я лиди ма инами қанархай а фоидаи шумо вобаста ай маржаи шумоай то есть ту агар хонаи 1 миллиона фурӯшӣ ёки агар қурут фурӯшӣ плюс минус яхе кор мекуна разницаи лидо хай бозӣ куна $100 бозӣ мекуна разницаш хай чизе ки дар иҷа дар $10 шид дар қурут фурӯшӣ иҷа дар $10 хай хона дар $100 шавад 10 баробар фарқ мекуна фоида чия дар қурут ту 10 сум фоида мекунӣ
а да хона и 1 миллиона фурухтан 3% бигири чанд ка 30,000. То есть иҷа вроди разница 10 баробар, но 10 баробар $90 мешавад. А иҷа фоида чанд баробар шид? 10 сум и 30,000. 3,000 фоида шид. 3,000 разница шид. 3,000 бисёртар. фаҳмиде на? То есть плюс-минус ваяй. Баъд ҳолате мешава ки дар сои мо да мебиёӣ, баъд депрессия меши ки вақте ки як духтарак мехеза, мега ки ман 4 мошинка фурӯхтум дар бозор, бо амура майхидм набуд, 40,000 фоида кардам, а ту 2 миллион оборот дорӣ, 15,000 фоида кардӣ. маззаат мегреза просто. Просто настроение мегреза. И ҳақиқат мисол. Як кас, намедонам, я закази мебеля ба цехи ҳамсояра хеш тавор шуқати зад, 70,000 фоида кард, а ту дар склад 5 миллиона бор дорӣ, намедонӣ моҳи дига чӣ хел аренда биспурӣ. Гап не, ну то есть якумш ки мегум ку якумш ки вақте ки мефаҳми ҳақиқат талх мешава, но тарафи хубиш ҳамие ки камтар сари вақт. бо минус да як чие ки то ман набошам клиентҳо харид намекунанд. меоянд маро мепурсанд, набошам мераванд. охе иҷа минус, иҷа гап да тае ки ту клиентҳоро уже да чиз одат кунонди. дар ин масъала фаридун ку ауна метавонӣ қати фаридун гап зани камтар. фаридун омада буд 5 магазин дошт. чандта доштӣ? 5 та бизнес буд. дар ноҳияи Рӯдакӣ, рӯдакӣ бале. магазинои 1001 чӣ буд? Сантехника Строительный. мисол худаш кушониён мерафт, харид мекард, меовард, худаш дар магазино буд. бо як ҳақиқати дига ҳамее ки фаридунам нишаш алиш кардагия. Не ки ӯ магазинош чандша маҳкам кардем ба фикрам? чандташа? Ҳамун якта калонша маҳкам кардам, ки 600 квадратак дета. Ҳамунро маҳкам кардам, ҳамаш аренда додам ба пролёт қати. Авози чек чанд сима задасти озӣ? Средний чек 10,000 сомон. Нишаи нав да дар ин дарс пайдо шуда ки. Ту мефаҳмӣ ки абид намеша. Просто представид ки ту 2 миллион сомон аз склада бор дорӣ, 200 квадрат магазин дорӣ, 20,000 сомон фоида дорӣ, як духтарак мебиёя, мега ки ман 4 кнопкара ҷиқидам, 80,000 кор кардам. ки ранги фараҳан фаридун не надорад цех. чанд цех қати кор мекунӣ? 3 завод қати кор мекунам. цех надорем, мо дар цех дар кор нест. рақамоша метонен иди бачаҳо бисёртар даже барои шумо омадагиянд. мо илтимос кардагем барое ки ино уже ҳафтум трансформатсияшонай дар сои кино мегзаранд, трансформатсия инуда скучняй. Лекин мебиёен ки қати шумо гап зананд. шумо метонед мисол фаридун ози чи ҳолаташ безеби бад вақте ки омада безеб мо безор карда нахо дарса то шава кунед. Намемонем мо кор, мо зиндагӣ дорем, мо кор дорем. ози бояд ма ка дарс гузарам ба гуфти шумо. бояд ками хатогиёро ислоҳ кунам. якумш ки ту бояд буфаҳмӣ ки ту вобше чӣ мехоҳӣ. ман мехоҳам любой каза дахл дорад. То есть ман якумш ки ту бояд буфаҳмӣ ки чӣ мехоҳӣ. ман мехоҳам ки ҳамаи ранги солҳои гузашта савдом ҳам хеле хуб шава, бо нияти магазин кушодан дорам. ами стройматериал. бале, абои люстра мефурӯшам. люстра зура. Ту дарс дабораи пагамо дабораи дарс гап мезанем. полный хеле мефаҳмонем. баъд уҷа ту қарорта мебароре ки ту дар кора ё ки дар кор нест. малиш салому алейкум. иҷа аксарият иштирокчиҳо бизнесҳои хича доштиянд. одамое ки иҷа барои айнол сар кардан омадагиянд, мисол кадом направлениеро выбор кунанд. ман одаме ки наимда кор мекунам, оили қати кор мекунам. мисол уже чанд сари солай. ай ҳамин ҳолат биромадаанда уже дига ҳами свободный графика, як чизе ки ай худат боша. нигоҳ кунед.
касе ки надора шумо бояд чикор кунед? кадом направление хубтара ё мақсад рӯи направление ки дар бозор талабот дора беҳтарай. Дуюмаш вақте то есть шумо бояд вақте ки шумо идея то есть бизнес надошта бошед, намехоҳед даромад кунед, шумо бояд человек продукт ёвед. Просто одаме ки маҳсулот дора, уже дора маҳсулоташ ховай фурӯхта наметона, ай сабабе ки илми чира надора, илми маркетинга, хати фурӯш. ва ӯ чизе ки шумо меёвед, ма тавсия метиҳам ки а як фурӯш накамай 500 сомон фоида боло шумода бимонад. илтимос дар интернет ба фоидаи 100 сум, 80 сум, 70 сум, 40 сум, 200 сум умуман кор накунед. Минимум чо ҷагон 40 сума қарсак задестам. Хайрат мегам ара иҷоза дод яна. Чанд сум фоида дора? 40 сум. А? Не, оли монен. О, хоб. Не, ози бестен. Шумо бояд ҳамин ду чиза ёд бигиред. Агар имконият дошта бошед, дарс дуред. Агар имконият надошта бошед, шумо метонед ҳамин чизе ки мо дарс метем, мумкин 100% дар интернет ҳаст. ма амҷа ба мақсади асос дарсои мо барои кие? як хело меган о чизе ки шумо дарс метем дар интернет ҳаст. Аммо хеле мегем да мисол ма $7,500 додам, 2 рӯз дарси команд, то есть чихе топ менеҷера нанимат кунӣ. Ӯ чизое ки ваё дарс додан дар интернет в принципе ҳаст. Лекин ӯ чизе ки ваё дарс додан дар 2 рӯз, ма агар дар интернет мекофтум, мумкин 6 моҳ ура мекофтум. И ма хеле фикр кардам ки то есть аво чико кардаган? Аво мегӯяд ки мо уже ҳамара кофта ёфта, 2 рӯзда ҳама чия метемта. Ай шумо ма михелай, шумо метонед чизе ки мо дарс метем дар интернет ҳаст. Шумо метонед ура биред, агар ки шумо дар вақт арзонтар ай чем пул, шумо метонед просто дар интернет ҳамин чизора биковен, бихонед да, бе пул биёвен, ҳамин чизо ҳастай ҳамаш. Лекин агар шумо бигем ки ман намеша ки як сум тиём ки шумо ба тоҷикӣ як рӯз 2 рӯзда чизои асосиро хеле бифаҳмонед, агар не баъд дарс биёед. Мисол, иҷа дарс барои вае ки одаме ки мега ки ман лучи сум метам миём живой ҳамара мада мефаҳмонанд, чем ман мешинам дар интернет биковам да мисол. Интернет ин чиз бисёрае. Шумо агар имконият дошта бошед, агар надошта бошед, маркетинга ёд мегирем, қатъи фурӯш. баъд одаме меёвем ки уже дора продукт, и қатъиш ҳамкорӣ мекунен. Ҳамкорӣ чӣ хеле мекунен? Намегем ки мо фоиз қатъи кор мекунем. Шумо мегем ки ту ма дар нархи оптум те, ман чизе ки ай болош мондам, ай хидам. Ҳамидена? ман амҷа омадам ба мақсаде ки курсотона бихарам. Ма соли 2020 онлайн курс харидам. Не ки ҳамон чизе ки мехостум нагирифтум. Ӯ замон ма кондитерский профессиональный курс мехондум. 50,000 сомон расход кардам, ами Душанбеда хондум. Ман хидам ай Қурғонтепаям. Кӯдаки нав таваллуд кардагӣ доштум, не ки бо 2-3 ҷода курс мехондум. Крами ҳарчи парчиро харидам, натонистам вай када. Пухта тонистаму дальше амура развивать кадаву то ахира бурда натонистам. Идора када натонистам или намедонам. Хатоги хидмам намедонам, но ҳаму курсорам хондам. ма барои як моҳ ҳам нахондан, ма барои курса харидан як моҳа ойлик ки ами як ма фирма да кор мекунам уже 12 солай. Мо ами сезоно да ягон одамо меган 20,000 камай, мо барои 20,000 сезонаш дад мекунем як солда. Ма як моҳа ойлики ам 5-6,000 сомон ма гузарондагиам то 12 шава успет кунам. Расиски вай харида, ай картаи визам гузарондагиам ки успет кунам бихарам ам курса. Не ки ма ҳаму хондам онлайн ё ки намедонам, ма ҳамуро натонистам барои хидмат ягон чӣ гирифта. 2020 дарс медод
вай ба метрикои Россия дарс медод. ҳамун чиз дар иҷа туғри Таҷикистон нагирифт. хеле агар ма дарсои Москвара да шумо дарс диҳем, шумо ҳича намефаҳмед. Ҳичира. То есть мо дарсое ки метиҳем, пад чӣ дарс метиҳем? Пад ҳолати бозори Тоҷикистон дарс метиҳем. Мо медонем ки дар Тоҷикистон чӣ гапай дастҳои интернет маркетинг, айрӯи статистико, айрӯи ҳама ҳамаи чиза ман намефаҳмидам. вақте ӯ чизое ки ӯ дарс дод да мо умуман туғри курси Ӯзбекистона бихари уҷа вообще дига чия. Ози курси Қазоқистона бихари уҷа вообще дига чия. Яъне ҳар як курс вобаста ба бозори худаш вай мекунад. Да мисол. Салому алейкум устод. Ма ҳашт мушида ки я сехи касичка кишодагиам. Касичка сирайку гуфтагӣ. Ам хеле кишодагиам. Хулоса ки аму бигем ки ягон илоҷеш кунем ки пакриват куна. Ҳози аму қадари рафтеста ки худаш хича пакриват кардесай бигем фоида надодестай. Так ҷоя цехи? Сех бигем дирин я ҳавлидай. А так ҷо мефурӯшӣ? Ам хе супермаркетҳо дар магазинҳо тақсим мекунем. Ҳати бренд қати ё ки чӣ хеле? Ам хе тайёрш мекунем, мерем мақсад супермаркетҳо пешниҳод мекунем ки мо ам хеле чиз дорем. Баъд ам хе рӯзӣ шудан тақсим мекунем ҳамура. Ба чанд қа тақсим мекунед? Ҳозир бигем ами дар як рӯз як тонна шир мезанем. Бигем 800 кило мезана. Мо худаш хича бигем расходи хича пакриват мекунем. Мо ки гуфтанем ки дар оянда то 5-6 тоннаро то 10 тоннаро барава ҳамин чиз ки баъд мо фоида бинем. Чанд қа фоида мекунед? Вообще фоида намекунед? А як тонна бигем мо фоидаша дар аму шогирдо маош шогирдора метиҳем. Баъд ам расходи ам оборот чанд сумая ози ширката? Оборот я $15,000. $15,000 оборот қади шумо да ҳеҷ фоида намемонад. Ами хела ё? Чанд сум бояд оборот шава ки шумо $10,000 фоида кунед? Мақсад ки дар як рӯз ами 4-5 тоннаро мо бизанем, тақсим кунем, баъд мо да обороти нағз мешавад. Бигем як тоннаш уҷа расходи ам дирин мешавад. Шумо медонед ки чанд сум бояд шумо савдо кунед ки як $10,000 фоида кунед? 10,000. 100,000 сомон тоза фоида барои фоида кардан чанд ха бояд? Агар $15,000 не $50,000 фоида кунен, фурӯш кунен, $10,000 мемона ё не? Мемона. Ай 50,000. Ай 40,000 мемона. Ози чанд супермаркет хати кор мекунед? Я 10-15 та хати. Значит 15 супермаркет $15,000. 40 супермаркет плюс-минус $40,000 мешавад. То есть единицаи шумо, единица масштабирования миқдори супермаркетҳо. То есть ту бояд бишини командат қати бугӯй ки ҳар моҳ супермаркетҳоро 2 баробар зиёд кунем то охири сол. Намёзи 15 тай, моҳи дига мо бояд 15 тай дига нав бидорем. Ту бояд 2 команда бисозӣ. Командае ки як команда таъмини проектҳои супермаркетҳое ки уже қатид ҳамкорӣ кардастанд, а ҳама вақт як командаи по захвату супермаркетов бояд бошад. Як командае ки вазифаш фақат ҳар рӯз супермаркетҳои нав гаштан бор пешниҳод кардан ҳар рӯз. Оре ҳамин бояд мо шогирд бигирем. Шогирд бояд гирем ки мақсад барава гап занам пешниҳод. Хеле саволот метиҳам. ҳар рӯз чанд магазини нава бори ту қатӣ пешниҳод мекунад? Магазини ин ами рӯз чанд магазина пешниҳод кардам? Магазини нав да пешниҳод накардем. Ман то 3 коргар дорум. Я доставчик дорум. Доставчик аму борам мегирава. Бигем ай сари мо доставчика суми доставка наметиҳем. И худаш мебара қимат мегзарона, ай сари аму пул кор мекунад. Не хатои. Ама хема мефурӯшам. И хатои. Барое ки доставщик 99% ҳолата манфиати хича фикр мекунад, манфиатира не. То есть да фар надора. Ӯ як нархи зарижат мекунад ки мумкин да ӯ нарх да магазин туғри нагира, не ким да ту магазин туғри гира мисол. Мумкин 100 сум бига ки бигем розӣ нашава магазин. То есть доставка бояд вазифаи хича кунад. То есть ту менеҷер, ту дистрибютор дорӣ
ва ё мефрӯшанд, заказ мегиранд, доставщик доставка мекунад. Тамом. Сари ҳар як доставка просто сум те. Сари ҳар як доставка сум бите мисол. Чанқае ки бисёр успех кунад, то есть вазифаи доставщик на ояе ки бори тира буфрӯша, а ояе ки дар як рӯз бисёртар доставка кунад. Агар ки ту маош битӣ, вай ба 1000 айрои 40 мерава, мефроя, 3 сигарет мекаша, мера бора мета. Агар ту сари доставка битӣ, вай ҳаракат мекуна ки як рӯзда доставкаша зиёд куна. Мисол ту меги сари як доставка 10 сомон, як рӯзда 20 доставка мекуна ки 200 сомон кор куна. بگیم برای کلینت رو یافتن دیگه کارگر میگیری که برای کلینت بخپاوه برای دستافک کردن با دیگه کارگر که فقط کارش دستافک فقط доставка, فقط доставка. بعد доставкаи вайора, то есть иҷаи хеле ма бо хеле мекардам да. Одамое ҳастанд ки вазифаи вайо фақат магазини нава пешниҳод карданай. ҳамаи бизнеси ки ман кардастам дар ҳамаи зимистон худаш уже бигем корш систай тобистон дагмак шуда будам ҳамира дар ҳамаи як моҳ ду моҳи вақте ки шумо тиҷоратро ёд бигиред, шумо дар сезон нест. Просто сезон калимаи сезон калимаи тобистон, зимистон гум мешавад. ҳамаи зимистон дар кори ҳамаи чиз сист шид. вообще так. тобистон дар ду моҳи аввале ки ман шуда будамш дар ҳамаи ду моҳ $10,000 даромад оварда буд. Нигоҳ кун. Дар тобистон чанд қа фоида кардӣ? моҳошда бигем $5,000 дар ду моҳ. Дар зимистон? дар зимистон бигем бефоида ҳай, ҳамин худаш хичат чикадеста ки ҳамин қайки зарар надидестем. Не, дар зимистон чанд қа клиент доштӣ? 15 та? 15 та. Агар ту дар зимистон 100 клиент медоштӣ, чанд сум кор ту дар зимистон кор мекардӣ бисёртар. Нигоҳ куда, ба 100 клиент ту дар зимистон бисёртар фоида мекардӣ ё ки ба 15 клиент дар тобистон. ба 15 клиент дар тобистон, барое ки дар тобистон ҳамун клиентҳо ҳамун бори як ки дар зимистон мегиранд, дар тобистон 10 баробар зиёдшам мегиранд. Қамали 200 клиент зимистон ё ки 15 клиент тобистон? 100 клиент зимистон. Бисёртар. Зимистон. Значит ҷа сезон да гап нест. Значит мешава бикунӣ ки зимистон бо бисёртар фоида кунӣ чем тобистон. Не, мешава логически. Мешава ку. То есть ман ба дар ҷои ту хеле мекардам. Ман раст ки ба $5,000 тобистон хирсандӣ кардастам. Значит ман бояд як коре кунам ки зимистон ман бояд 10,000 кор кунам. А вақте ки ман зимистон 10,000 кор кунам, тобистон чанд сум кор мекунам? 100,000. фаҳмидӣ? То есть ту меги ки ман ба о чизе ки дар тобистон хирсанд мешам 2 баробар зиёдша бояд дар зимистон кор кунам. Агар ки ту 200 клиент дар зимистон дошта бошӣ, ту 2 баробар бисёртар чем тобистон кор мекунӣ. Агар 200 клиент зимистон дошта бошӣ. агар ки дар зимистон 200 клиент дошта бошӣ, 2 баробар бисёртар чем дар тобистон ба 15 клиент кор кардагит бисёртар кор мекунӣ. Тамом, значит мешиданияи кор. Тамом, барои ҳамин илтимос сезон, зимистон, тирамо, тобистон, барф, борон я баҳонае. илм набоша я баҳонае, фақат баҳонае. Эхай борон буд, эхай барф буд, эхай клиент набуд. ҳамун шогирдое ки мегирем шон барои ҳамун мераванд пешниҳод мекунанд дар ҳамун супермаркетҳо, ҳамунро маошшонро чӣ хеле метиҳем ки ҳамон ҳавасманд шаванд. Ман барои маошро фаҳмидан ман бояд полный маржаитро бифаҳмам. Оз ман тра як фоизе мегӯм ки ту меги ки ту мери ҳисоб мекунӣ ва меги ки ман худам иқа фоида намекунам, ман менеҷера иқа битиҳам. То есть ман бояд нархи худша бифаҳмам, нархи то есть любой финансда чӣ дора? Ду намуд расход дора. Фиксированный расход и то есть расходои чӣ? Переменные. Переменный расход чӣ? Мисол фиксированный чӣ? Аренда. Переменный расход чӣ? Маҳсулота ту ширу, мисол шакару, намаку, плёнкаву чизое. То есть барои фоиза муайян кардан, нар ту мисол агар 100 сомон да заказ битӣ, я заказ 1000 чанд сум мети касичка дар магазин? 85 сомон 1 килош. Чанд кило мефурӯшӣ дар як магазин? мегиранд 10 кило бо магазин мефурӯшад 850 сум. Ай фоида намедонам 10% фоида бите, агар план азад 20% бите.